ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон мошинои аз территорияи Москва ҳастад. нархҳои имрӯза сар мешавад мошино аз 7000 сомонӣ ки то нархҳои боло. агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон мақсад ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, агар шумо дам марама сурат маълумот шавад дар WhatsApp имо рекламада роҳӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза қабул кардем мошиное ки аз территорияи Москва Тоҷикистон, Hyundai Solaris азиз, тракторои солҳои 2023, Opel хетчбек, Nissan Maxima, Mercedes 190, Mercedes сечка бемони ва простой ва астаи тракторои T28 қадди тилишкаш ва пулукуш мақсад ки комплект ва астаи Opel Astra караван бо нархҳои арзон ва астаи Opel Sedan простой бо нархи бениҳоят арзон дӯстони азиз ва Daewoo Matiz ва ВАЗ 2107 ки бо нархҳои арзон ва курси имрӯза бошад 123 сомонӣ астаи мо бошад навор асад мегем марамат рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris асаи бадрон ки аз территорияи Москва сайстанои беҳтарин срочна алишӣ ва фурӯшӣ. соли боришаш 2011 сол астае ки суифуреш бензини холӣ объем мотори 1.6 литраи коробкаш автоматаи сайстани мошини бадрон тозаи беҳтарин ҳолатаи ҳамаи намуд комфорта дорад. пробеги мошин 189,000 аст ки ягон мақсад ки такси пакси гашта мошин дастия мошина зана кардаги аст. дар Москва мошина зана кардаги аст. мошин полни худ дӯстони азиз губковат кардаги аст. полни худ шумайзалаца, полни худ улусилитер дӯстони азиз сӯтамузиком задаги аст. мошин кондиционер, электропакет, баллон, пашка, хуҷа, диска ҳамаи намуд комфорта дорад. мошин краскаи радноша ягон сарапина надорад дӯстони азиз. мошин беҳтарин ҳолат дар такси хеле чизо гаштаги мошина зана кардаги аст. нархи мошина мегӯяд сумаки 750,000 рубл мегем бо камтар муомила мекунем дӯстони азиз ва падвикупа мешавад ки мақсад ки падвикупаш нархаш 950,000 рублай бо қадиш муосилат мекунем. фақат одамони боварида мақсад ки падвикуп мегӯяд соҳибаш метавонад 950,000 рубл бо қадихчон гап мезанем. ва вариантҳои алишӣ ба мошиное ки дар территорияи Тоҷикистон бошад, мерседесҳои сечка соз бошад, тойотаҳои филдерҳои хеле 7 одама бошад мегӯям мекунем ва Toyota Verso-кати алиш мекунем мегӯяд дӯстони азиз аз Тоҷикистон бошад. агар бо ягон вариантҳои хуби дига ҳам бошад марамат пешкаш кунед. промои рақамҳои Россия 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp дорад. мошин ҳама ҷош комфорт, мошин такси гашта, фақат мошина дастӣ барои кор рафта омадан зана кардаги аст. мошин бениҳоят мегӯяд тоза хеле задагӣ ягон сарапина хеле варид ягон чиз надорад. мошин идеални состояние. сумаки 750,000 рубл бо муомила дорад. хоб мошин қарор дорад дар Москва город дамаде дӯстони азиз ки город дамаде дуфта қарор дорад. хай нархша гуфтем, падвикупшам алиширам гуфтем. кадом метавонам хали ягон вариант дошта бошем марамат метавонем занг занем. мегзарем ба деми мошини фурӯшӣ Mercedes 190 астаи бадрон ки мошин бениҳоят тоза ягон расход камбудӣ варид надорад. Mercedes 190 дӯстони азиз соли бароишаш 1986 суифуреш газ бензин гази евро 4 дорад. объем мотораш DI сечкаи мошина ранги сечка кардаги астам. коробкаш механикаи сайстани мошин бадрон беҳтарин ҳолат дорад. мошин 11 моҳи дига тонировка дорад, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон 80%, краска нав, ягон сарапи надорад дӯстони азиз, дискаҳои рамашка, задни камера, магнитофонҳои оригинал дӯстони азиз ва дӯстони азиз чихолаку ҳамаш мошина задаги аст. мошин мегӯяд идеални состояние. системаи музикошам мегӯяд молодёжни кардаги аст дӯстони азиз. опшин мошин тайёра, ранги сечка дӯстони азиз, анаш ҳамин ягни қоидаи сечка кардаги мошин мегӯяд идеални состояние. нархи мошина мегӯяд 47,000 мегӯем бо муомилаи хуби хуб мегӯяд мекунем дӯстони азиз ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 ва вариантҳои алишӣ мешавад ба ягон Opel Astra караван бошад мегӯяд кондиционер бошад ва як 16 бошад, мотори 16 бошад мегӯяд соҳиб бошад. агар ки ҳамин хел вариант бошад ба Opel Astra кондиционер алиш мешавад мегӯяд соҳиб бош. хоб промои рақамҳои мегафони соҳиб шуда дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошин мегӯяд бениҳоят тоза тонировка ҳуҷҷат ҳамаш қариб ки 1 соли дига срок дорад. мошин дар ноҳияи 5 алишӣ бошад марамат пешкаш сумаки бошад бо 47 муомилаи хуби хуб дорад дӯстони азиз. мошин мегӯяд бе камбудӣ. метавонед дига маълумоташ аз рақамҳошон гиред марамат. мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ трактори фурӯшӣ астаи бадрон ки солҳои нав ки тракторои комфортния кондиционер ҳамаи намуд комфорта дорад.
трактор номша нагуфтанд соли 2023 сол астае ки пачка мегад ами 1 сол 1 сезон мегад дар ами оилавӣ кор кардаги аст мегад соҳиб шуд тамом 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз скамейко ҳамаш лифт ай дӯстони азиз ва мақсади кондитсионерам дорам мегад соҳиб балнош пачка идеални сайсияняй соли трактор 2023 мегад ҳамин як чанд моҳ як моҳ ҳамин қа кор кардаги мегад дар хона мегад ховай пачкаи трактор 2023 сол 1 сола ҳуҷҷат ҳамаи намуд комфорта дорад нарша мега 123000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем дӯстони азиз ва трактор айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдатда омада мега аз пеш бинем мега маъқул тошид мегад муомилаи хуб мегад карда метавем ай ҷош заводӣ мешавад ҳамаи намуд комфорта 2023 ки ҳамин трактор ранги мошини майда рӯш дам хел комфорта дорад якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 53 дуюмаш рақамҳои россия дасти ахираш 00 ватсап дорад кадомиш будам хеле трактори комфортни мақсад ки ҳозиразамон ки лозим бошад марама занг занем бештар маълумот ча гирин арзон савдош мегад дар назди трактор мараматон назди занг занем агар шумо чунин тракторҳои фурӯшӣ мошинои майда хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан шумо боша марамат рӯй кунем реклама мекунем лайкора фаромӯш накунед зарем навори моро то охираш тамошо кунем мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F ки дар кузифи хэтчбек светои вишнои олучаги свет молодежни соли пароишаш 1993 сӯишфуриш газ бензин объем мотори 1.6 литри простой коробкаш механикаи сайсияди мошин мегад чоткаи мошина газша нав кардаги ҳастанд вақтаки редуктор ҳамаш нав задаги редукторои мошин ҳам газша нав задагиам 4 баллон пачкай хадавои дорад дӯстони азиз краскаш навай мотор сода дӯстони азиз баллоншам ҳолати кори 80% обшим пачкай салошам тозак чухолакҳои нав задагӣ нархи мошина мега 32000 мегем бо камтар дига муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар муомила савдош мега дар назди капоти мошин мешавад якумаш рақамҳои мегафон дасти прамои ахираш 77 дуюмаш рақамҳои TCL дасти ахираш 75 ватсап дорад кадоми шумо ки мехаред занг занем бештар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем мошина метавонем ки дар пеши бозори фаровон омада бинем бештар маълумотҳои 100% ва аниқ аз рақамҳошон лайкора занем навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Nissan Maxima аст ки американка ҳам фурӯша ҳам алиша марамат вариантона пешниҳод кунем Nissan Maxima американка соли бароишаш 2004 сол аст ки сӯишфуриш бензини холӣ объем мотораш 3 литра коробкаш автомата сайсияди мошин ба дорам беҳтарин ҳолат даҳем мошин 10 моҳи дига танировка дорад 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз задни камера кондитсионер электропаки кожуни салон дисковои нав ва баллонҳои пачка нархи мошина мегад 67 мега бо муомилаи хуб мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухта дӯстони азиз ва вариантҳои алишам дорад ягон опели хэтчбек опели седан опели мисол ягон намуд бошад ягон намуд сечкай обшим алиш мешавад болоиш яъне суммети обшим вариантҳои алиши дорад марамат пешкаш кунем мошин дар шаҳри бухта нарх 67 савдо дорад прамои рақамҳои билайни соҳибшон дар рақамҳошон ватсапа доранд кадомтон ки мехаред марамат занг занед дӯстони азиз кадомтон ки алиш мекунед марамат вариантҳои худтона дар ҳамин рақамҳошон пешниҳод кунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra J аст ки дар кузифи караванай бо нархи арзонай срочна Opel Astra J универсал караван срочна нархи арзон ва мошини хеле ки дасти як удам да соли бароишаш 1998 сӯишфуриш газ бензин объем мотори 1.6 литри простой коробкаш механикаи сайсияди мошин мегад сода чоткай мошин мегад то моҳи марта ахирша мегад ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз 4 баллон мегад 80% хадавой мегад дорад дӯстони азиз мошин салоншам тозака камтар мегад мелиш кор дорад мегад ба хотири мелиш корш мегад бо арзон мекунем мегад соҳибшон мошин соза камтар хай мелиш кор дошта кадоме ки агар хоҳа кардан алиш не тоқа суми холия мега камтар мегад мақсад ки сум дар кор мега ба хотири мошина мефурӯшем нархи арзон нархи мошина мега 37000 сомон аст бо муомилаи хубам мегад мешавад камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восида 30000 муомила дорад прамои рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон ватсапам дорад аз ҳама хубаш дар ҳамин рақамҳои мегафон тоҷикистон занг занен бештар маълумот гиред илтимос мегад беҳуда занг назанен харидори аниқ бошад ягон сод муомилаи хубам мешавад нархи мошин 27000
нархи арзон ҳам хеле 39 ками кам аз 45 болоай. Яккада сум дар кошта нархша арзон монда. Дар ноҳияи восе кадомтон ки мехарем марама занг занен, срочна бо ҳамин нархи гуфтагӣ шуна бо муомила мекунем, марама занг занен. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс аст бадрон ки сечка полобъёмни соли бори 6-19-95 сӯишфурӯш бензини хӯли. Объём мотори 8 литра коробкаш механикаи мошина мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. Хадавоиш мегад соз, балон мегад 80% дӯстони азиз. Мошин мегад мақсад ки созай ягон камбудӣ надорад мегад, соҳибаш обшим чоткай. Балон палон соз, салон тозак, соитои хеле метуна серебристи, обши металл. Нархи мошина мегад 40,000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мешавад. ва дӯстони азиз ягон мақсад ки асраҷи караван бошам мегад алиш мекунем, вайша мегад маслиҳат мекунем. ва сумаки нархи 40,000 мошин қарор дорад дар ноҳияи рашти ноҳияи Тоҷикобод дӯстони азиз. обшим ноҳияи рашт дар Тоҷикобод қарор дорад. 40,000 сомон аст, муомилаи хуб дорад. Варианти алиши ба Opel Astra караван кади. Мошин мегад чотка, моторамаш нав. Хоб кадомтон ки мехарем марамат занг занед, кадомтон ки алиши мекунем ба Opel Astra караван марамат пешниҳод кунен. Рақамошон аст вавилон 24 соат кор мекунад, дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. метавонед бештари маълумот доред, нархи арзон ва ҳамирам бо муомила мешавад. Дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамошон гирем. Мегзарем ба ҳаштум трактори фурӯшӣ. Трактори T28 аст бадрон ки комплекти қатъи чизо шуд. Трактор T28 хелаки даст як одам мегад гаштесай. Трактор дӯстони азиз қатъи чизил дорад, комплект пулукам мегад дорад дӯстони азиз. обшим нам хеле чизо ки дар навор дестен ҳамаш комплектай. нархаш мегад 25,000 сомонӣ. тилишка ва пулук ва трактор се чизай комплект, нархаш 25,000 сомон аст, нархи бениҳоят арзон. ва трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Осмондара, Осмондара, ҳамин хеле нависа маълумот соҳибшон ва рақамошон аст, рақамҳои мегафонаи прамбой дӯстони азиз кор мекунад. хоб 25,000 аст, бо муомила дора мегад, трактор мегад соз аст. бо хай маълумотои бештарша боз ҳамин рақамҳо мегиред. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки тракторои арзон монед дӯстони азиз бо комплектае ки нархаш бениҳоят арзон аст. срочно мегад сум дар пурра мегад арзон фурӯхтесай. метавонед занг занед бештари маълумотои пурра аз ҳамин рақамҳо гирем. лайкора занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст ки светои заластити 69 зур соли бори 6-1999 аст ки сӯишфурӯш бензини холӣ, объём мотораш 0,8 литра, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи мая мегад ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. салоншам тозакай, инам хеле балонай, инам хеле светай. нархи мошина мегад 20 мегем, бо муомила мегад мешавад. обшим дар назди капоти мошин мегад муомила мешавад. дӯстони азиз ягон Opel Vectra боша мегад алиша мешавад, марамат пешниҳод кунед. ягон Opel соз боша мегад Vectra. ва сумаки нархи мошин 20 бо муомилаи хубам мешавад. мошин хай тозак тофтеса, бо худтон рафта аз пеш бинед. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибшон аст мегафон. ягон савол то боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, марамат занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra аст ки дар кузови хетчбек, нархи арзон, срочно. соли бори 2000 сола мегад соҳибшон дӯстони азиз. объём мотораш 1.6 дӯстони азиз, коробкаш механикаи ва бензини холияе. хоб мошин мегад дӯстони азиз соза мегад соҳибшон мегад, мотор мегад соз, хадавой мегад нав. обшим хадавоиша қатъи мотор мегад нав кадагӣ. нархи мошина мегад 38 меган, бо муомила дорад. 4 дискаҳои молодёжни минусиш ката светша. обшим ҳамин хеле свето ҳар касда маъқул нест, барои ҳамин нархаш арзон аст. ҳамин идеяси светаш камтар, мақсад ки хеле хадавой нестан. гӯем кадомтон ки маъқул аст, марама занг занед. нархи мошина мегад 38 мегем, бо муомила мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбе. рақамҳои соҳибшон тиселай ва WhatsApp доранд. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар оидаи мошин фаҳмида, марамат занг занед. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки лайкора занед, фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст ки бо нархиҳои арзон, срочно. соли бори 6-1985 сӯишфурӯш газ бензин. объём мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, яъне ки ҳуҷҷаташ мегӯяд навай. Балонша мегӯяд соза мегӯяд 100%, бо хай маълумот чахтон мегирен. Обши мошин мегӯяд хай камтар мегӯяд кор дора, мегӯяд кузуфашда камтар кор дора, мегӯяд дигар маҷош соза. Мошин мегӯяд нав, мегӯяд мотор кардагӣ. нархи мошина мегӯяд 7500 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара дӯстони азиз. 7500 сомон аст, бо муомила дорад. рақамҳои ҳисобшон аст Вавилон, кадомтон ки мехарен занг занен, бештари маълумотша гирин. Лайкро занен, наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F1 ки дар кузифи сидан светои вишнои олучагӣ светсоз. соли бароишаш 1993, сӯйфуриш газ бензин. объем мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошина мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд созай. нархи мошина мегӯяд 17000 мегӯем, бо муомилаи хубам мегӯяд мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз. мошин хай камтар полировка мекунем ва камтар хеле обши тозагӣ мегӯям, обши камтар мелич корай. 17000 бо муомилаи хуб 93 сола мошин мегӯяд содадони шаҳри Душанбе дай. рақамҳои ҳисобшон аст Вавилон, кадомтон ки мехарен занг занен, бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо дӯстон азиз гирин. ягон рекламаи мошини хона боша, барои реклама кардан баромад реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.